Дӯстони азиз, ассалому алайкум. Қарор дорем дар вилояти Суғд, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Ба шумо пешкаш карда мешавад 25 гектар боғи бодом. Бодоме, ки анам хел мебандад. Бинед, ин бодом расо 3 сола аст, ниҳол расо 3 сола аст. Кадоми хоҳишманди харидори ҳамин боғ бошад, барака меёбад, фоида мебинад. Ин бодом килош 100 сомонӣ. Муроҷиат кунад ба рақами телефони 93 93 757 757 0100. 0100. 93 757 0100 муроҷиат кунед. Нархаш чанд пул, маслиҳат мекунед. Ин як чизи майда нест, ки нарх нависта шинем. Кадоми харидор аст, ба ҳамин телефон занг занад: 93 757 757 0100. 0100. WhatsApp, Telegram. WhatsApp, Telegram. Ҳамаш. Мана трансформатор, мана оби қатрагӣ буроварда шудааст, бо об таъмин аст. Хулоси гап, боғ дар дараҷаи олӣ қарор дорад. Марҳамат, муроҷиат кунед.